мақомот то ҳол 5 кӯдаки тоҷикистонро аз минтақаҳои таҳти нуфузи гурӯҳҳои террористӣ ва кишварҳои ҷангзада ба ватан овардааст. ба суоли он ки барои ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдаконӣ баргашта чӣ корҳоеро анҷом додаанд ва оё онҳо соҳиби ҳуҷҷат гашта ба таҳсил фаро гирифта шудаанд, ваколадори ҳуқуқи кӯдак изҳори бехабарӣ карда, афзуд танҳо дар сурати ба ваколадор муроҷиат кардани наздикони ин кӯдакон метавонанд ин масъаларо баррасӣ намоянд. то ҳанӯз вобаста ба масъалаи ҳифзи ҳуқуқи кӯдаконе ки аз он ҷо баргаштанд ба мо муроҷиат нашудааст, лекин ман фикр мекунам ки барои ҳифзи ин кӯдакон расондани кӯмаки психологӣ ба онҳо аз ҷониби мақомотҳои дахолдор, аз ҷониби ташкилотҳои ҷамъиятие ки дар ин самт кор мекунанд, албатта дар сурати зарур будани чунин кӯмак расонда мешавад. раҷабгул ҳабибуллозода танҳо гуфт мақомот барои муайян ва баргардондани дигар кӯдакон талош доранд. ҳуқуқшиносон бар он назаранд ки ин омбудсмени кӯдак дар сурати фаҳмидани чунин ҳолатҳо бевосита ба он бояд расидагӣ кунад. вазифаи ваколадори ҳуқуқи кӯдак аст ки ҳангоми шунидани ин ё он ҳодисаи марбут ба кӯдакон аз шахсони севум ё расонаҳои хабарӣ дар пайи ҳамоҳангии он бо мақомот шавад. мақомоти тоҷикистон дар як гузориш ба кумитаи ҳуқуқи кӯдаки созмони милали муттаҳид аз ҳузури беш аз 200 навраси тоҷик аз ҷумла 91 духтар ва 115 писар дар сурияву ироқ хабар дода буданд. ин оморест ки дар пайи пурсиши хонаводаҳои онҳо ба даст омадааст эҳтимоли кам ё зиёд будани онҳо вуҷуд дорад. онҳое ки аз сафи гурӯҳҳои тундрав ё кишварҳои сурияву ироқ бармегарданд, дар роҳ ҳуҷҷатҳои худро гум мекунанд. алишер қодирқулов сокини 24-солаи ноҳияи Аш ки аввали ҳамин сол баъди зиндагии яксола дар ироқу Сурия бо зану 2 фарзандаш ба Тоҷикистон баргашт, гуфт ки кӯдакону занон дар он ҷо аслан аз ҳуқуқе бархурдор нестанд ва мисли мол доду гирифт мешаванд. баъде ки ман таклифҳои онҳо кардам, ман рад кардам ва изидгоҳи моро ҳам онҳо гирифтанд ва занамро ба ҳамон ҷое ки занон якҷоя медоранд, дар он ҷо занамро ба он ҷо бурданд, маро ба зиндон дохили зиндон карданд. онҳо худшонро мусулмон мегӯянд, ҷиҳод мегӯянд, лекин барои чи одаморо ҳамаро худованд офаридааст, барои чи одамизодро якдигарро мекушанд, ҷудо мекунанд. чанд кӯдакое ки ёш мондагия, ятим мондагия, онҳоро аз падару модар ҷудо мекунанд. ҳоло кӯдакони ин мард ки бо беморие баргаштанд таҳти назорати пизишкон қарор доранд. алишер ба мақомот барои гирифтани ҳуҷҷатҳои худу хонаводааш муроҷиат кардааст. токунун мақомот аз пайвастани бештар аз 1100 шаҳрванди Тоҷикистон ба гурӯҳҳои тунраву террористӣ ва иштирок дар ҷангҳои Сурияву Ироқ хабар додаанд. кӯдакон ва занон бо пофишории мардони хона ба маконҳои таҳти нуфузи давлати исломӣ рафтанд ва бештар ҳуқуқҳояшон дар он ҷо риоя намешавад.